Баба, Мама Мустафа алейкум басалом. Эй, яъне беки маҳкам мекуна эфира. Испе, испе. Биро шаш файро дорта. Салом алейкум. Чё-то видно всё. Лайкҳоро монед, дӯстони азиз, касе навомдаге. Эфири чақчақ, эфири разбор, эфири ҷанг, эфири шапошап, эфири одамкушӣ. Мама Мустафо, Навои Варзоб, алейкум ба салом. Салом Нурик, алейкум ба салом. Касе навомдаге, дӯстони азиз, лайкҳоро монед сразу. 14 нафар, чорта лайк. Это нечестно. Латиф, алейкум ба салом, хуш омадед. 11 нафар, чорта лайк. Созен хубен ака апа. Шукронаи Аллоҳ соз, ай шумо пурсем. Мама Мустафо созе, саломатӣ хуба. Салом, салом ба ҳама. Исмоилҷон, алейкум ба салом. Исмоилҷон, панҷум лайк, гап нест, ҳазор раҳмат, хуш омадед. Якум лайк Навои Варзоб, ҳазор раҳмат. Овоз пас ку. Чӣ кардӣ? Гирон кардӣ? Ҳама киса хуш омадед, дӯстони азиз. Ҳоли ину моми биби Манижа ҳоли меоя. Созен ҳама каса. Аиша, ман ду канал. А, ду канал доред, Аиша. Гап нест, ҳазор раҳмат, хуш бошӣ апа. Бидав акаш омад дару гӯш кӯ. Бихез чужо. Пурс аввал ки акаше бугӯ ё ки апаш. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Алейкум ба салом. Абдуллоҳ, хуш омадед. Владик, салом алейкум. Дар Украинадем, дуо бошед, мо имрӯз ай граница бигзарем, дуогӯ бошед. Алейкум ба салом, хуш омадӣ ай Украина, Владик. Чӣ хела ситуация, чӣ хела дар Украина? Ҳеҷ тин беҳ шудеста ё ки рӯз ба рӯз хуж шудеста? Машини миллион, алейкум ба салом, хуш омадед. Омаден ай қишлоқ. Ҳо, Абдуллоҳ, омадем ай қишлоқ. 17 нафар, 10 та лайк, дӯстони азиз. По-братски лайкҳоро монед. Чисто по-братски. Даҳум худ худо ки тинҷӣ бошад. Худо кунад ки тинҷӣ бошад. Хуш келибсиз. Моми биби Манижа ина дастархон тайёр кардааста. Ма гушна мондесам, мегум якум хӯрем, срочно я ҷо мера бароям. Чӣ гап срочно эфир, апай Манижа созен, нағзен, бачаҳо созан, язна нағз, шукронаи Аллоҳ, детский канал. Салом алейкум, 11-ум, ҳама каса созен, алейкум ба салом, Амина, хуш омадед. Лайкҳоро монед. Лайкҳоро монед, ҳоло иҷо ҷангай. Ҷанги бузурги ватанӣ. Хонаи худтон буд ремонт кардем. Не, Абдуллоҷон, ки Абдулла Абдулраҳмон. Хони хусурум буд, хони хусурум буд, камтар чӣ кардем? Эфир срочный. Салом Фурқат, алейкум ба салом. Фурқат Ниёзов. Лайкҳоро монед. Дӯстони азиз, ина ман Мустафо ссылкаша мондагай, касе подписаться кардагӣ нест, подписаться куна. Зангулочаш қати взаимно, ина Аминаам ссылкаша мондестай. Будуроин дастгирӣ кунед. Ту чӣ тангор ҷамъ карда, ҷамъ карда ма довардестӣ? Барои ма э молодец, Россия наре меша бугӯ. Зарагул, алейкум ба салом. Сабр кунед, алейкум ба салом. Хуш омадед, дастгирӣ кунед, дӯстони азиз. Якдигарита касе намҷи ссылка мондааст, даромада якдигарита дастгирӣ кунед. Воҳ, И чуҷи мо мада иқ танго оварса, мегум Россия наравин, ҳамин чуҷам ҳамин ҷо. Дӯстони азиз, ба фикрам кам кам часпидеста эфир. Биё буху мардаки. Хомшурбои динангир обуна шавед. Дӯстони азиз, ҳама кас лайкҳоро монед. Наё ака, ҳами ғарибӣ қати оилат гард, ма ай омадагим пушаймон шудам. Мама Мустафо, охи апаҷон, нарай бо намешохӣ. Иҷа чӣ кор мекунӣ? Понздаҳум лайк, Зарагул, азор раҳмат. Не, 18 шуда. Шӯрбо намехӯрӣ? Салом, теҷе гарма, алейкум ба салом. Ҳо, ина нигоҳ кунед Тоҷикистону, дӯстони азиз, боду ҳавои Тоҷикистону нигоҳ кунед. Гармӣ шуда. Ма чи вай қити мондум? Нав интернет телефон қити гирон кардам. Салом, салом, Усмонҷон, алейкум ба салом. Ина дӯстони азиз, Тоҷикистон, касе боду ҳавош пурсидеста, ина боду ҳавои иҷа нигоҳ чӣ хела гармак. Мама, чӣ ба пушаймонем? Зиндагӣ мо 100%. Раҳмат ака. Ох, туро ҳуҷ кардан чӣ кор мекунӣ? Ина бардор потохӣ. Охи буро бишин. Иқа гудаки хирай. Салом, сабр, алейкум ба салом. Сози хуби. Биёед, дӯстони азиз, ҳама каса шӯрбои динангимона гарм кардан мехӯрем. Пушонед шамол омад. Эфир часпидеста, куя гап занед, дӯстони. Ҳамин хел мечаспа, аз ман ҳам эфирам ҳамин хел. Сабр. Беҳтарин хуш ҳаво тоҷико, ҳавои гарм. Сафия мусулманка, алейкум салом, хуш омадӣ. Не, созай ку мега, ина мама Мустафо созай ку мега. Кам кам часпидестай. Ина ку ба фикрам соз шуд. Вайфай қати чӣ кардем? Вайфай куштум, интернет телефон қати ҷа охи садқашам. 330 сомон месупорӣ, интернет кам кам часпидестай. Мо оянда ҳамиҷа истоданием, наҷмон мара. Салом ака, апа, созен, хубен? Духтари ғариб, алейкум ба салом, хуш омадӣ. Имя набуд ку эфири асмо. Имя омадагӣ? Манижа сози, шукронаи худо, соз худот сози хуби. Чо кади, апирас кадар та рӯзи душанбе гуфти, ба мо ҳам тарафта будем. Мама Мустафо, дар эфиро мегардам, шумо дар куҷо мегардем? Чӣ хеле мекунад? Имя омадагӣ? Не, не, имяро надидам. Молодец. Молодец кади? Не. Биё чуҷа, алхача мехӯрӣ? Салом апаҷон, акаҷон. Созем, худо намахза, шукрона худо созем. Асмо, хуш омадӣ. Аз сабаби ютуб ба фикрам меша, ай мо ҳам ҳамин хел шудост. Эфир ба даромадан қиин. Марам ҳамин хел мегӯям, ки бес наё шавҳармам иҷозат наметиҳад равам нетимузиқам. Сабр, хоҳарҷон, салом, тинҷай сурочна, алейкум салом, апаи Амазонка, хуш омадӣ. Ҳор, шукронаи худо, тинҷай, фақат ки ҷанг, шапошап, одамкушӣ. Бароям гуфт ки биё. Чӣ холӣ? Балниса намерӣ? Балниса мерам охо. Аку балниса мери, гуфтӣ, гуфтӣ биё хайр хуш кунам, чӣ ба бурам балниса? Ман нагуфтам, мо гуфтам просто эфир кунем. Чӣ мекунем? Дод мугум кардам. Ҷангу шапошап айҷа. Хуш омадед, ҳама каса лайкҳоро бимонед. Ҳама кас хуш омадед, дӯстони азиз. Асмоа. омадед. Хуш омадед. Мо як ду рӯз буд набудем дар эфиро. Комментариётон ҷавоб надодем. Ягон ягонташ ҷавоб додем. А так не. Апа Султони Сабира маҳкам карданд. Намедонам, наомадам, мо дуҳӣ будам. Уяй? Ҳозираш уяй. Салом алейк, созен хубена макса алейк салом, хуш омадӣ Аҳмад, Аҳмед, хуш омадӣ. Раҳмати калон. Э Манижаҷон, иҷо ҳамақа медавонанд ки ҳамаро тайёр кардам, пага анализора бигирам, баъд направление метаҳам, ушам приступ гирифт, камтар тарсидам. Анам приступ қабата мери срочно мекунанд, не анализ месупорӣ, не ҳечи. Ваҳ, охи иҷа нест, ақаллан я амраҳ дошта бошӣ. Иқа келин кофтум ки амиҷа тӯй кунем, амрам наёфтум. Акай соле ҷанги чӣ тарсондӣ? Салом, 26 лайк аз ман, зиндагӣ бо сабр, алейк салом, раҳмати калон барои ами озин. Ассалому алайкум, созин хубен? Собир Сабиров, хуш омадӣ. Апай Мавҷудахон, хуш омадед. Я ҳафта шид гиря кардам, ай дилтира. Я чӣ шидиян ки ҳичи намекна гиря нака, ҳичи намекна гиря нака, чӣ гиря мекунӣ? Мама Мустафо, каналтона барои чӣ кушоден? Охи ҳичи намемонем. Ассалому алайкум, чӣ хел созен хубен? Фарзандо хубан, додарам Соледа, хоҳарам Анила. Алейк салом апаҷон, шукронаи худо меша соз, шумо созен хубен? Саломатиё созан? Саваш салом, алейк салом. Апаи чамана? Чӣ ба намеган ҷанги чӣ нафаҳмидум? Не, апай чаман нест, апай мавҷудай. Ҷанг ҷанги бузурги ватанӣ. Мама ношигриш ҳамиҷа қатӣ манижа ҷанг хӯрдастем. Чӣ гапа иҷа? Барои ки зиқм иҷи ҳичим намехӯра. Э ма ҳаваси аму якдурӯза. Дима Гулова, алейк салом, хуш омадӣ. Салом алейк, сиюм лайк худум задам. Созе пай манижа язнаи соле созан кӯдако хубман. Шукронаи Аллоҳ. Лайкор монед дӯстони азиз. Алейк салом. Шукронаи худо мешава соза. Шумо пурсем созен хубен, лайкотонро бумонед. 35 нафар, 33 та лайк. Апай сохтан ами хел шида буди чӣ? Папа. Худованд нигоҳ дора аз ҷанг. Ҷангҳо дӯст бошед, ҳамааш хуб мешавад. Мама Мустафо, охи ҳамун канал барои зиғ нашудан аст. Шумо айгиҷо мешен? Мо ай Тоҷикистон. Ай чӣ? Ай пойтахти Тоҷикистон Уялӣ. Сабр, ту биё бачама нигоҳ кун, ма каналма пеш барам. Саваш ай пойтахти Тоҷикистон Уялӣ. Дар қишлоқ ремонт тамом шуд? Бале, бале. Тамом нашиду мо омаде. Ай куҷои Тоҷикистон? Ай Хуросон. Ҷанга саг мекуна, худо тавфиқтон тия. Омин. Ассалому алайкум, хоҳари азиз Манижабону, бародари азиз Солеҷон, шумо созен хубе, фарзанди созен. Ин апаи Чаман омад. Ва алайкум ассалом апа, хуш омадед. Созем апаи Чаман, шумо созен хубен. Рафтанак, рафтанакҳои акаи Соле шидеста, зиғ нашидести апаи Манижа? Ака рафтанак, рафтанакҳои зиғ ҳам бишави гашта. Ҳол то вақт агар бо границар маҳкам накунам. Ма моли келин меёрем, бо амрадор мешем. Дар ҳаққи мо ғарибо дуогӯ бошен апаи Манижа, акаи Солеем. Ҳама вақт дуогӯем моҳа. Амура бугӯ апаи Софӣ не ки чун худум ки фаҳмо братан. Салом, иҷа куҷост? Дарё. Алейк салом, иҷа Тоҷикистон. Аку чиду вайфай чӣ кардем ки ман ба вайфай надоромадам, шумоам ба вайфай надоромадем? Вайфай нести? Нишон надод вообще комментариёро. Майлаш апаи Мавҷуда, хуш омадед, раҳмати калом ки омадед, дастгирӣ кардед. Раҳматҳо мечаспад. Вазъиёт вазбинай метони наёи брат. Вазъият вазбинай метони наёи брат. Во ба билет гирифта, мо пешки билетум насуда бо. Ман ҳам шукронаи Аллоҳ соз баҳор шудаи серкорам дар Ваҳдат картошка шинондистам. Беҳтарин барори кор. Шумо блогер апа? Бале, блогер. Курси рубл вообще то 90 сом хамиде. 90 соз шуд. Сабр биё як бор келинат кунам. Алейкум салом, хуш омадед ҷон. Сози хуби рафтӣ ё нарафтӣ? Вай куҷо рафта? Фарик. Куҷо? Биё, бекума мебарӣ? Куҷо мерӣ? Авқот кашида. Хай, биро тез парту, биё авқоту бихӯр. Созан апаҷон, созан хубем Фаридун, Маҳмадҷон, Сония, Фариза, созан охир ҳама каса шинен эфир дар рӯбарӯ гап занен чанд қашид ёдтон кардем охир эвое ба ҷо нашавен ман мухлиси оилаи шумоем. Алейкум салом, шукронаи Худо созем. Ҳозир эфир рӯбарӯ мекунем. Ҳозир ин лайкҳоро бимонед дӯстони азиз ҳама каса. Чаман айки ҷои ҳозир нами обед кардастем, камтар бадтар эфир рӯпарӯ мекунем. Ҳама каса оилавӣ чақ-чақ. Мегум бо аввал маҳвар шуд надорад. Куҷо мердай бара соат? Ман да фаҳмонем дар бораи ча эфиртон, дар бораи чақчақ. Сабрай кадом шаҳри? Салом апаҷон, созен шумо кӯдако созан, шукронаи Худо соз. Салим Салимов, ай шумо пурсем дарё дар бораи чақчақ. Салом алейкум Манижабону акай Солеҳ, ай хонатон омадан ҳамун қишлоқа ки моро як съёмка накардӣ, 4 сол шид надидем. Алейкум салом ҳамшаҳри. Охир мо худам намо уялиро накардам, ҳамун бозорчаро нарафтам, барое ки омадем. Мо як бор то ҳамун лаби бозорчаро рафтам, гашт омадем, бо шавда хона омадем, ҳама ҷо торик. Хуб ман зиқ шудам. Фаридуни домоди хушурчаи ман созай, саломи мара расонени додани ман чизеро ба маза хӯрдестай. Бугум чӣ хӯрдестӣ? Гӯшт хӯрдестай. Гап занахун. Чафчаф мана била. Дарё, худат нав канал шуди, нав якум бор суним омадӣ. Ку читари чақчақ кун. Ку тирам чақчақ кун. Ман ай Ваҳдат нестам, просто замин дорем, ҳарчи мешинонем. Гӯшт худаш бамазай. О, гӯшти шӯрбора иқа. Я ду сағал оварда, нави чақчақ. Сағалош оварда. Дӯрҷи телефона. Мол баса. Ҳама каси дӯстони азиз хуш омадед. Чӣ дар худтана хӯрди чуҷа? Чӣ дар худтана? Зара мага. Зарина хуш омадӣ? Ҳамаи эфирҳои шумо мада маъқулай ки бо иштиҳои таом акаҷон апаҷон эфирда мехоҳам бинамтона. Илтимос, илтимос, илтимос. Зиндагӣ ба сабр ҳозир соз мекунам. Зиндагӣ ба сабр ҳоле ин ҳами обед кардастем. Ҳозир ин эфири рӯпарӯ мекунем ва ҳам давоми ҳами эфирда бо рӯпарӯи соз чақчақ мекунем. Аммо динамги суратомон тамошо кунед, динамги срочно сурат гирифтан монда. Ягон кас дар миҷа ҳамсояи мо нест, ҳамсояҳои ёд кардем. Ай Ваҳдатҷон. Дер кардум. Салом алейкум. Салом акай Солеҳ ҳозир иншоллоҳ. Сози иншоллоҳ. Шукронаи Аллоҳ Берӯҷон. Ай шумо пурсем сози. Сози саломатӣ хубай. Ассалому алайкум. Яхшимисиз ҳама каса? Устокилет яхши, яхши. Сен қандай, яхшимасан? Яхшимасан? Ва алайкум салом, Аиша. Чанд солаи, ай куҷои дарё? Умарҷон брат, ай гиҷои Ваҳдати. Умарҷон Занай. Умарҷон занакай. Саваш. Шукри Худо соз ака гаштем майли майда чайда. 19 сола ай Фархорум мама шумо ай куҷоед? Дарё. Ай Фархор омадӣ. Салом о алайкум вассалом. Зинда бошӣ ака апаҷон. Апамон хубанд қатиҷиано. Шукронаи Аллоҳ устокилет. Ай шумо пурсем созед саломатӣ хубай. Ай чораи Файзобод пеши коллеҷи Омор. Акаҷон шумо и хел марди хубен. Салим Салимов. Раҳмат. Ман ай Россия бо шур наздик. Оби шур наздик. Ва алайкум салом мама. Гарми чӣ мама? Манам ничи. Оилаи тоҷик дар насиб боша дафъи дигар рафти съёмка кун ай ҳамаи беруни рассветам боша меша хеле хурсанд мешам. Гап нест. Ой нами рафтанӣ шидами язнатон аму тараф видео хушомад. Ҳозир насиб боша нами як ду рӯз пас гармӣ меша вале чанд бор кӯҳ мерам ҳамун рассветам ҳамҷорам съёмка мекунам. Салом мегӯм ки ҳамаи больницаҳои Россия ҳамаш зурай ки апаҷон духтур УЗИ ҳамаш бепул. 3 сол шуд ки омӯхта шидам. Тоҷикистон дар факт пул мети духтури Россияш аввалам намегӯяд. Сумайя Сафаров алайкум вассалом хуш омадӣ. Дӯстони азиз касе нав омдага лайкҳоро монед. Толик Гулов, чӣ нависти аку салм шмо а ю и ва чим чӣ нависти айова йовон. Толик Гулов хушрӯ бинавис. Алайкум салом не айовон нест. Не иҷа охир хеле салм шмо а ю я ван явон. Непонятно короче. Агар мякасак ҳаста ярагмам айғармай. Шумо ҳар рӯз эфир мекунед? Не ҳар рӯз. Агар моро пурсидаиста бошӣ ҳар рӯз эфир намекунем. Як ҳафта ду бор, як бор дар ин канал, ду бор як бор дар он канал. Мо ҳам айфархорем. Салом апа шумо созен? Шамсиддин Шоҳинов алайкум вассалом. Админка апаҷон сообщество мемонум эфира майли хай ҳамакаса нағз монед. Амина ТЖК ҳазор раҳмат. Хуш омадед ки раҳмат ба дастгириёт короче. Акара меган наё Москва ТЖ дар торт пухтан дарав милисаҳои ТЖ омадан штраф мекунанд. Гуфтаншону магаранам биёем Москва. Ҳо шобону аку хай уҷадам ҳами хеле не ки уҷада хай стоит ай мисол як меқапан не за что штраф мекунанд. Уҷа хай мисол рӯз 3000 4000 одами кор намекардагӣ ҳам боши 2000 меоӣ. Иҷа агар 100 ҷон бакунӣ ки намеоӣ. Салом созен кӯдако созан Фаризаҷон ва Маҳварҷон язна соз бехер хуш омадӣ ҳазор раҳмат шукрона Аллоҳ соз ва алайкум вассалом. Хушбахттарин оила бошен. Ҳазор раҳмат ҳо хоҳарҷон. Москвада намехӯрам сер шуд мохӯрам. Насиб Худо розӣ боша аку дар номи Худоҷон то ӯ рӯз набурем зинда бошем. Ҳол як ду бор кӯҳ буромданем. Як борай ду борай хай. Асияҷон алайкум вассалом. Фаризаҷон дар куҷое бином та асалчаи ман? Ҳозир ин ҳами дастархон ҷамъ кунам. Ҳамаро мебине, ҳамамона мебине. Фарику? Касмон нест. Не, биё бугу тез бухӯр қоча. Москва да. Дарё то оз гиҷо даи. Апай Сумая салом созен. Гиҷо Тоҷикистон брай. Думе. Биё бухӯр марда. Партошта бош. Не, ман Душанбе. Соҳиб шуд мондум. Гап нест, Амина, ҳазор раҳмат. Соз. Ман якум бора дар эфири шумо иштирок мекунам. Шамсиддин Шоинов. Фақат эфир мекунем ку? Подписаться кардагӣ? Биё тез бухӯ. Давай быстрее. Подписаться кунед, ҳама эфирҳомон домодаам бигиред. Дӯстони азиз, не ки ман шав ҳозирам бегаӣ. Ай агар касе желание дошта боша, медгородок айку, мединститут. Ана муҷа дар канали Фариза ТВ чӣ мекунам? Амҷа эфир мекунӣ? Эфир да хашав ба чӣ кор кунам ман шавда? Ха биё ман эфир мекунам дар иҷо бад будуру. Не, амҷо мекунам. Амҷо нишон дода. Ам медгородока, амҷа, короче, як касалӣ дорем. Шав ам пеш авайд истодан дар кор. Ба берун мебурам, ам медгородока снимат када, чахчах када, аму эфири амҷо эфир мекунем. Ба будуроед. Ман мехонам мединститут да. Дарё дар мединститут мехонӣ? Встреч накунед бо. Чо мани хоҳара ё чо кардам? Не, охе, да эфир яке живой намешексан. Дарёи нам бегаи ози акам ҳо ака. Хоҳарҷон нам бегаи ам мединститут да амҷо хо акам нав оператсия кардагиан. Бегаи анам беруни мединститут унамо ай площадка эфир мекунам. У канал моно доред, ссылкашо доред, чиша. Да у канали Фариза ТВ обуна ҳастед, нестед? Салом Фарик, манам падарам тоҷик, модарам рус. Ман ҳозир дар шаҳри Уфа. Сония салом гӯед. Асияҷон майла, гап нест. Ман картошка шинонира давом тиҳам, бо хабар мегирам. Хуштомонам аз дур шишта песандест. Гап нест, абаҷон, ҳазор раҳмат. Чикор кардасти? Чуҷа? Дар куҷо? Дар ҳамин ҷай, Фаридун дар ҳамин ҷай, Сония дар мактаба. Приятного аппетита, раҳмат. Раҳмат акаи Соле, рӯ ба рӯ эфир зад дорум. Ман хуштомани ютуб мешавам. Хуштомани ютубуш ке? Хуштоманатона гиред ки қаҳр мекунад. Салом алейкум дӯстон. Ключ нест, таджичка всё умеет. Ключ? Ай канали хути? Ҳама касе хуш омадед, дӯстони азиз. Касе наомадига лайкҳоро монед. Салом алейкум, Илья Ёрматов, алейкум ба салом. Намҷоли ма як ссылка мемонам. Салом аз мулки ғариб ба шумо ва ба фарзандонатон. Ҳамеша хушбахт хушбахтӣ мехоҳам. Мусулманка, алейкум ба салом, ҳазор раҳмат. Наомадагӣ бошед, лайкҳоро монед. Умед ҷон, салом алейкум ба салом. Кани канали Фариза. Ҳама каса хуш омадед, дӯстони азиз. Як бори дигар ман смсотонро надидестам, рости гап, барое ки ман хӯрдестам. Канали Фариза где? Сообщи сорави. Канали Фариза. Иҷо будро бо канали Фариза. Барои чӣ ту канали Фариза? Давай тез бухӯ, эфири рӯпарӯ кунем, Фарик. Медонем, касе да нав подписаться кунем, да аввал, касе да аввал кардем, охир. Это неки. Вечно проблем мекунем. Обои очень красивый, хезуг. Обои красивый, да. Салом апай манҷа, мо лайк мондем. Ҳазор раҳмат, алейкум ба салом. Ҳаматон хуш омадед, дӯстон. Савдо ТВ уяли. Салом алейкум, алейкум ба салом. Хуш омадед. Ҳозир уялидаем, не. Авиали дин омадем. Зарагул шав охам. Фариза Фариза нишон тиен. Фариза нишон метем моли насиб боша. Новосибирск, ассалому алейкум, созен манижа. Ҳоли влоги бега мепартом. Полный Фариза яке комментарияш маҳкам шид, бо ҳуй кадан мегирму, неке ҳамин кӯдака нишон додӣ, маҳкам кадан мегирада. Ютуб. Дӯстони азиз, ки Дарё влог, ин ҳамин ссылка е ки какой Дарё Дарё дар мединститут мехондаги, ин ҳамин ссылка ро дидести, ссылка е ки ина боло закрепить кардам, ин ҳамин ссылка и дуюм канал монад. Бегаи насиб боша, ҳаму площадка, ҳаму ҳавлии чи медгородок эфир мекунам, биёед ба насиб боша. Фариза нишон теҳед. Фариза оз нишон метиҳем. Худаш охир нишон теҳем. Проблем меш, сразу маҳкам мекунам. Фаризаҷон, шери ғарибӣ аз ёд кун, ҷони ма. Фаҳмидӣ? Фариза я шери ғарибӣ ёд бите. Охи навистагӣ моро намехонӣ. Ману Аробаев. Чӣ ба намехонам? Дар куҷо навистед? Бисёр навистагӣ боши, омодагӣ нестай, да? Ина то боло рафтаистам. Ману Аробаев, Ману Аробаев нестай. Оли ма каналтона хабар мегирам, лайк мемонам. Бегаи насиб боша, ҳамунҷо эфир мекунем ҳамадагона. Салом апаҷон, язна созен хубен Ҳабибулло ва алейкум басалом, хуш омадӣ. Апам будай сабр. Барои чӣ кӯдакон мумкин нест нишон додан? Эфир маҳкам мекунад сразу ютуб. Намедонам, мумкин нест. То 14 соларо сразу маҳкам мекунад. Ассалому алейкум, созен хубен ҳама каса, худо нигаҳбон бошад. Дневник мусулманка, алейкум басалом, хуш омадӣ. Саидҷон, Дарё отатон. Илтимос, полный ҳамакаса бошен, мехоҳам қатъи апаҷоном ва қатъи шумо, қатъи Сония гап занам эфирда. Зиндагӣ бо сабр. Сония дар мактабай, Маҳваш дар садикай, Фаридун навинай мактаб омад. Асос веги куҷо мерем? Ака Язнамулло, чӣ ба канали моро дастгирӣ кунед, чӣ хеле язна? Заҳрагул дастгирӣ мекунем, ку медорем, ҳами касе подписаться ем, ҳами зангулчиш дихидагем. Ҳами омад, я медорем, ақаллан просто я даромда, я камтар тамошо кардӣ, лайк мемонем. Лично ман ҳам хеле маку. Я ҳафта борин шуд интернети соз надорем. Не ки о, я ҳафта борин шуд интернет набуд, на овози партофтем. Wi-Fi надошт. Wi-Fi. Бо хумонам дар қишлоқ будем. Рафтен медгородок, апамон ҳамунҷада оператсияда кор мекунад, Мутабар ном дорад. Диден, саломи мо ғарибора расонед. Мутабар. Мутабар ай хотир. Охи уҷо бисёр ай кадомиш бошад. Намедонам. Шаҳбону. Бегаи насиб боша, анам қадри раҳи ҳаму медгородок истода чӣ мекунам? Вай хомера. Вақти ужин шуд ми теҷе иштиҳои соф хурд осагӣ. Не, вақти ужин не, мо Фаризаро больница бурдагӣ будем, нав омадем, обед кардастем. Манижаи номунгса? Салом апаи Манижа, саломатӣ созай, Сония ҳама созанд, меҳронанд. Алейкум басалом, хуш омадед. Дӯстони азиз, касе нав омадага лайкҳоро монед. Чӣ созен хубем, баҳор муборак бошад. Саломат бош Мустафо. Фариза созай, шукронаи Аллоҳ созай, фаҳмо. Салом аз Питер, алейкум басалом аз Тоҷикистон, аз шаҳри Душанбе. Апаи Манижон як рӯз модари 8 фарзанд эфир карданд, фақат кӯдакошон нишон дода буданд, эфиршон намурда буд. Кӯдакои айвай калонтарам дора, ку дар баршон калонтар боша намембура. Ин ҳамиҷо ози агар якта инай Фаридуну қати Фариза бишинонем, намекуша. Не ки просто ҳамн Фаризаро Фаризаро тоқа монем мекуша, ё ки Фаризаро қити Маҳваши Сония монем намекуша, барое ки Сония духтари калона яки бугем, вая намекушанд. Мо ин шатаро хӯрдагием як бор. Чо кард Фаризаро? Фаризаро бурдем просто ҳичи не, худо шукр соза, просто гӯшоша як шушт, тоза кард, овардем бо гашта. Хайр, паноҳи ҳаматон ба Аллоҳ, нағз монед. Таҷишка всё. Ман Сафия дар ҳама каса хуш омадед. Кадоме лайкҳоро намонда, лайкҳоро бимона. Ин овози Фаридуна жда дорем. Бухра. Салим Салимов дугонаҳо, ман шумо нағз ҳаматон. Ман Сафия дар Новосибирск. Номи ки Манижа иҷа? Номи ма Манижай. Номи Манижа Манижай, номи Соле Соле. Номи ма Манижай, номи шаварам Соле. Магарам марам зиқ шидам, меҳмони хонаи модари ҳаштфарзанд равом. Бечора худаш бисёри бо мо бурем. Таҷичка куҷо мери? Бимон охир. Зар гирехт. Фаҳмо соз бошен илоҳим. Раҳмат, хуш бошен. Кулуч папаҷон, чӯи кулинарида надодай? Таҷбону номи ман ҳам Манижа Ҳайдариё. Оҳ, иҷо Манижа бисёр шуд ку. Апай Манижа, мо дар ғарибӣ, дар эфирҳои шумо зиқимон мероя. Раҳмат ба шумо. Саломат боши Асияҷон. Номи манам Манижа. Беҳтарин. Ох, иҷа дастгирӣ накардам, магарам равам. Таҷишка офиси омед. Барои чӣ гапҳои маро намехонем? СС барои чӣ намехонем? Салом, чӣ гапай срочно эфир навиштаен? Алейкум салом. СС нами аз над бихонӣ, ят парто мехона. Ҳичи нами гуфта ки срочно ҳамаш биёянд. Я чақчақ кунем, баъд нанависанд ки мо набудем, успед накардем. Очия дугон чанд солаи? Осия дугон аз манам Манижа. Анаҳа, инҷо Манижаҳо ҷамъ шудаган. Клубсити салом, хуш омадӣ. Алейкум салом хоҳарҷон, хуш омадӣ. Ӯ рӯз ман ҷавоб надодам таамута гапа, барое ки дар қишлоқ будем, қиша ҷавоб додум, қиша интернетмон. Хай бифаҳм. Бестен ки Манижа ҷӯшак мешавад. Чи иҷа ҳама Манижа будай ку. Салом аз Питер. Алейкум салом. Ҳо, агар рафтӣ манам под кардагима мегирам. Апа мама Мустафо, ман 24 сола. Эфири Манижаҳо бинависен дига майл. Салом ба мардуми эфир. Баҳор ба ҳама занҳо муборак шавад. Дӯстони азиз, касе навом дига лайкҳоро монед, биги дастархон ҷамъ ку, бишинем рӯпарӯ чахчах кунем. Ман мерам ҳозир уже баъди 15-20 минут тез биром. 15-20 минут дига эфир кунем, мекушем мерам. Эй чуҷа, чӣ дина хӯрдӣ? Апа мешавам. Зиндагӣ хуб ҳастанд, модар падар созанд, зодрӯзҳои нағз гузаронду Клубсити гуфтеса. Шукронаи худо мешаво зодрӯзами ва ғочах када қити апо хоҳаро гудако чуҷо пуҷа гузарондем омадем. Хоҳари арӯса ку гудакдор нашида, хеле пеш тӯй шида буд. Не, оли як сол нашида оли. Не, оли дигари хоҳараш гудакдор. Акай Солеҳ, шумо чӣ хелен? Акаҷон, шукронаи Аллоҳ соз, Клубсити хоҳарҷон сози, саломатӣ хубай. И бегаи ай майдон, ай Душанбе, ай берун, короче, ай кӯчаҳои ҳамн Душанбе эфир мекунам дар канали Фариза ТВ. Канал касе наи ссылка да ина болот закрепить кардагием. Надона агар бидуроед подписаться кунед, шав эфири ай кӯчаҳои Душанбе. Баҳори шумо низ муборак бошад. Баҳор муборак, раҳмат, шуморам муборак бошад. Мустафо, ай шумо Манижа. Салом аз Питер хоҳарҷон, ман дута торт дар корай. Алейкум ба салом ай Душанбе. Агар ҳами тома рафтана боша, сомон 58 тома рафтана боша, мекунем. Не ки агар баъди ма рафтан и худ шоқа вазмин меғалтиша, қаин мешу, намекунам. Ҳам гармии бад шуда. Ҳам гарм. Ҳеҷ гап не, ҷавоб надодем, мефаҳмам. Зинда бошен, ака. Хуб ҳастам, баҳор муборак. Раҳмат, раҳмат, хоҳарҷон. Шуморо муборак. 69-ум лайк. Раҳмат, Мадина Исмоилова. Ҳама каса хуш омадед, я поделиться кунед, я лайкҳоро бимонед. Ой, бурор бурор мекунед. Бурор бурорро бихонед, ба мебурем. Ҳама каса хуш омадед. Язнам тортон. Билет гирифти? О, насиб боша, рӯзи 26-уми март сафар дорем. Рӯзи 26-уми март саҳар хати сафар дорем. Язна ҳамун тортҳоро хутон мекунем, чи сафар? Аку ма ёрдам мекунам. Не, просто аку қатиш. Не, бародар, тавчика. Қатиш ёрдам мекунам. О, аку хай бисёртаргиш, бисёртаргиш не, хай хеле ёрдам мекунам охи. Духтаратон каниш бинем, раҳмат, пешравӣ мехоҳем. Гап нест, раҳмат. Здрасте, Лиана, Лиана. Добро пожаловать. Лайк. Лайкҳоро монед, дӯстони азиз. Саша, здрасте, Лиана. Айни мана нахондем. Айни мана нахондем. Сабр, сабр. Чӣ нависаги болода? Сабр. Духтари хушрӯдона нуму безеб мегӯяд, чуҷа нагӯяд. Лақаб меша. А, духтармону чуҷа нагем, лақаб меша? Дига чуҷа намегем. Кайда мерем ба 18-уми марта дар кора, ду торт 18-уми марта дар кора мега. Тортҳои чӣ хеле дар кора сомон? Во, билет гирифтен, манижа гире накуна, бо не накуна. Салом абаҷон ва акаҷон, меҳрубон, аҳли оила созен, шукронаи Аллоҳ соз, ай шумо пурсем. Ака, чанд ҳазор билет гирифтен, куҷо мепарен? Насиб боша, 4300 сомон билет гирифтум, рост Домодедово. Москва, Домодедово. Саломату сарбаланд бошен, умри дарози бо баракат насиб гардонад. Таҷбону, ҳазор раҳмат. Привет, Аминҷонӣ. Акай Соле, салом, уже рафту омад мумкинай? Акай Соле, салом, уже рафту омад мумкинай? Чӣ хел рафту омад? А, да, чӣ усай? Самолётҳо усай. Фатима ТВ, хуш омадед. Ва алайкум ассалом, Фатима ТВ, хуш омадӣ. 74-ум лайк, ҳазор раҳмат. Дар ҳаққи мо бефарзандон дуогӯ бошед. Худованд ҳами касе бефарзанда, ин ҳами саваш аку намедонам хоҳари чӣ, Худованд ҳами чӣ орзуе дорӣ, ба орзуот бирасӣ. Як дугоне ки ранги ҳамин фаризача кунӣ. Дута фаризача. Пеш аз билет проверка кардем паспорта. Ҳо, пеш ай хариданум проверка кардам, ба гирифтам. Ҳамин Фотима дар ключ буде? Фотима ключ ина Фотима. Фарзанд шавен, омин. Ассалому алайкум, фарзанду хубан, иншаллоҳ. Чайхона тиҷа, хуш омадед. Салому алайкум. Билетона кай гирифтен, ака Соле? Меган 8,5 ҳазор шидаи, рост боша? Где-то як қариб як ҳафта, як ҳафта шуда? Як ҳафта шуда сайда. Охи хуштоманум бояд бирава, гуфтиян, ҳозираш дар Россия намераванд. Чӣ ба намераванд? Ки кира блок кард? Касе касе блокировать. Ассалому алайкум, 77-ум лайк. Ва алайкум ассалом, Абдуллоҷон, хуш омадӣ. Ки Тоҷикистон мерава, хуш бошен. Ака, дар ҳаққи маям дуо кунед, бачадор шавам. Клуб Сити, хоҳарҷон, Худованд як бачаҳаки чашкабутаки, мӯйсарзардаки, базебаки ҳам Худованд бута. Якта бута, дуташ. Дугоник бута бугу, як як бор. О, яктаам дугоника бута. Баъд дига не шавхӯра не. Чӣ да Амир Ҷумозести? Мешинам гуфтади ку? Омин, насиб манам гардонад, ранги Фаризаҷон даман худо тияд. Омин. Мм. Фаризаҷон овозаш омадааст, ин овози. Биги уҷо чику андоз ина. Ина ҳозир Ваше величество биё. Ваше величество мемонем қати. Ина меам қам курташа нағз мебина. Даст задан назан охи. Ҳами қами Телефон ту ку, Фарид? Бихез оли, бихез, бихез оли, оли бихез. Тортои калон дар кора, туи бачам ай зодрӯз ҳам дора. Майл охи, сомон гап нест, ай номро ҳаст, ай да ҳами чи. Оли бо ина дар сообщество мемон номроро баъд бинависе. Ё ки ина менависум номроро, ин ҳамҷо оли блюдо теҷе менависа. +7 9 9 9 5 8 8 8 9 4. Соз биши. Сомон ина имо ватсап инами блюдо теҷе навис. Шинос шавед. Монанди ман Фаридун. Бефарзандо зиёд буданд. Ман фикр мекунам, як ман бефарзандам. Худованд ҳар як ки одамое ки бефарзандам ба фарзанддор шаванд, ба муроду мақсадшон бирасанд. Одамое ки бешӯанд шудор шаванд, одамои безананд зандор шаванд, одамои якзана дузана шаванд. Омин, оллаки ба. Дузана сезана шаванд, на? Дузана сезана шаванд. Ина фарик да. Надорам, 6 сол шудед. Салом, Манижаҷон, сози фарзанду созам, додарумам созай монда набошен. Алейка салом, шукронаи худо созем. Хуш омади, апай Зарина. Не, надорам. Дар канали Абдуллоҷон обуна шавед, мешава соз, худат сози, Зарин. Ҳама каса хуш омадед, як бор дига лайкҳоро бимонед. Манам бефарзандам, ай худо умед дорам, иншалло. Фаризаҷон, ба дӯстон салом гӯй. Фарик, привет, как дела, чем занимаешься? Фариза? Салом, дӯстони азиз, бугӯ. Асияҷон. Биё, рафтем. Не видно? Асия Джон, Фарик, привет, как дела? Чем занимаешься? Привет, все хорошо, у вас как дела? Я только что со школы пришел. Барон биши. Инҳа, ина. Инҳа, инаша, инаша. Охи, грипп шида. Ина, дӯстони азиз, эфири рӯпарӯ гуфти, ина эфири рӯпарӯ кардем. Эфир давом дора. Ҳозир намедонам, ним саата. Фаризаҷон салом мегӯяд. Салом бугӯ. Салом, дӯстони азиз. Дӯстони азиз, салом бугӯ. Салом, дӯстони азиз. Ҳаматон созед. Вай, хел нагӯ, бошима я зани дига нагира. Хай, ҳами бутона хӯронда пӯшонда чо мекунам, ҳами занако, мисол, занакои бешу бугардан ҳам хел охир. Мон бигирад. Бешор бигиред, майло. Меред бояд духтар мегиред шумо. Не, охи чӣ да? Ҳама ҳама мардуко хеле. Девоне чӣ? Фарик, ты красавчик. Асия Джон, Фарик, ты красавчик. Ина Фарикам. Фарик. Фарик гуфтест. Чӣ кор кардест, нашидест? Бовар кунед, чӣ лечение нест, ки накарда бошам. Бо ай Тоҷикистон занг мезананд, мепурсанд, ма ай гирияра мемирам, ба худо. Э, чи гирия наша, гирия на, ҳамаш дар дасти Худованд. Агар Худо бихоҳад, ҳамин рӯз метията, агар ки нахоҳад, наметия. Очень красивая семья, спасибо. Спасибо. Раҳмат, олаи беҳтарин. Рост мега, кай Сулеймон шувотон занг гир. Ҳо, ана кӣ мега? Апай Зарина, ваямаку. Э, Зарина хоҳари мада гап нест. Шариди Фаризаи асалчасози калон шидӣ. Ҳа. Мегардан шувотун шӯрбо хӯрда, бо ош бихӯран охи. Хуш омадӣ, Расул дудар. Дӯстони азиз, касе наомига, лайкҳоро монед. Май. Там наомадӣ? Хаиша нагуфтем, ки беваҳорам соҳиби шу шаванд, ки мардако духта нагиранд. Саваш чанд сол шид бекӯдакӣ? Хеле нагӯвен, мардако ҳаво мегиранд, ай даҳантон шамол барад. Заная сезанара. Акай Расул, сестри, рост мегӣ, дуои хуб додӣ, охираш ғамгин гуфтӣ дузанагӣ. Чанд қай аз накард. Расул брат, хеле сози, саломатиё хубай, хуш омадӣ. 7 сол манам фарзанд надорам, бандаш ба умед, Худо мета, иншалло. Ҳо, рост меге, напайманҷа шум мега, духтар мегирам мега. Ма ай мусафедо чӣ ками дорам? Мусафедо духтар мегиранд. Зиндагӣ бо сабр, мада ключ тиен. Фаризаҷон, як шеър бугӯ бо забони ширинак, ҷони ман. Ягон шеър медонӣ? Чӣ хели шеър? Туф барми зайчик ки хондӣ. Манижа сер кай парвои гӯш надора. Рост мега. О. Ёлочка, росла. Ина эми омад. Хуш омадем. Стройная, зеленая была. Детишка нам принесла. Детишка. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва раҳматуллоҳ. Акай Солеҳ, созен, хубен, иншоаллоҳ. Апай админ, созен, чӯҷача созай, Фарик, братишка, сарои сози. Ва алайкум ба салом, Расул, хуш омадӣ, додар, саломатиё созай. Бачаҷон тиллоӣ чӣ хелай? Состри, хеле гапора дубор дубор бугӯ. Апай Зарина, ваҳ, дар якним сол гиря мекунӣ, ҳоли меша нахуд гиря бикунӣ. Имя дар канали Абдуллоҷон подписаться ки. Хуш омадед, амакаса. Салом аз Исфара, Фирдавс, алайкум салом. Ма да кулиштиян додум. Апай Манижа, суманак тайёр мекунӣ барои Наврӯз? Не, ма суманак тайёр кардагӣ нестам. Суманак худаш тайёр намекунад, мере холоншон тайёр мекунад. Намедонам. Суманак тайёр кунӣ, мерем да. Раҳмат, номротонро гирифтам. Янги ки мекунад? Фирӯза хуш мекунад. Қишлоқ мерем, насиб боша, ҳоли ман то 26-ума ҳамин ҷон. Қишлоқ мерем, насиб боша. Суманак, кӯҳ мебуроем, хоч, ровур, чукурӣ, ҳама чиёш. Чукрӣ мечинем, чукрӣ, торон мечинем. Бинен, ай хобомон бинем. Иншалло меша, апай Зарина. Ҳамаш дар дасти хитай. Охи, апаҷон, ай Тоҷикистон занг мезананд, ҳарчи мегӯянд. Ма 20 бор мемирам, зинда мешавам. Э, иншолло меша. Хай, зангошон набарду, блокшуна. Чорник шона. Имоай ку, имоай ватсапай чорнику бугу, телефоном пул надошт. Салом, хоҳарҷон беҳтарин Фаризаҷон, созӣ? Фаризаҷон, созӣ бизай. Алейкум салом, хуш омадӣ, шукрона. Алейкум салом, апаҷон, сози худут бугу. Сози худут. Имя шута да Зарина бите. Э, охи, Заринара да. Худо касе бегудака, худо гудакдор шуд. Худо. Саваш, ай худо ҳеҷ кас зулм Апои нест. бегудакунда гудак бите. Саваш, дар кадом шаҳре зан ҳастен шумо? Бегудак бите. Апои бегудак гудак бите. Апои бегудак бите. Ду гудак бите. Сестри, дар маҷбурӣ мешавад. Апай Манижаҷон, акай Солеҳа, Фаридун чика, Фаризаҷони ман, хуш омадед. Раҳмат. Апаи манам 3 сол нашида буд мешава. Ита фикр намекунанд, ки айби бачаҳошон ай, мумкин зиқ нашен, апаҷон. Зарина, мегум, ака ту оши мо шӯрбо. Сава, шумо яки ҷои Тоҷикистоне? Сс дар канали Абдуллоҷон подписаться кунед. Хоб ранг, Фаризаҷон. Саваш, кадомеш чизе бига, бугӯ, ки шумо ай худо. Охи, худованд кай вақте розӣ бошад. Эми ама гӯшбирёну ако мун барвақт Заринаро гуфта будам, биё дугона бишем. Ма да Подмосковье, Переслав. Имя это яламаи гинангинаи бо чапан шидагӣ. Фирдавс, хуш омадӣ. Салам пацанам. Фирдавс, дӯстони азиз, ҳамҷа Фирдавс киллер, агар касе дар Душанбе фаҳмидагӣ бошад, ин ҳамҷо омадага, ина фамилияш Холиқов, Фирдавс, Фирдавс киллер. Сози, Фирдавс? Бумрене имя кати оо ки ҷош гум шиден, кофтестам намеёвумтон. Софсира, омин, духтарбаноз калон шавӣ, қории Қуръон шавӣ, омин. Зарин, ба ма шӯрбо нестам, ҳар рӯз ҳар намуд авқотам. Шукронаи Аллоҳ, созем, Фирдавс. Ягон чой пой тайёр кардасти охи? Ягон гӯшберона, пушберона, шашлика? 26-ум да ман меом, баъд гӯшна монда бурам, ба ягон чи тайёр кардӣ охи? Ваҳ, бешӯхӣ, мия ту гарини бидӣ. Шумо созен, хубен, коро соз? Ки оши бинангӣ мехӯрад? Сёстры. Ака уҷа амри маъруф буд, иҷа ихел гап назан, ки дар ҳодиса ТВ. Фирдавс Киллер ки бо чӣ кора? Фирдавс Киллер иҷа як разборчики ҳами Душанбе буд, ҳоли Россия рафтага. Мама, да где амри маъруф? Эдина я ош кардам бо би ҳоҷӣ, даҳан намеёба бихӯрӣ. Хаёли рӯзи 26-ум насиб бош, соати 9 бегарда дар ҳамун ҷо 9:25 да Домодедово мефуром. Ма я ош кардам ку, намо дар хона ош кардам, меҳмон омадан, бовар накардеста, ма кардам. Ой, холо, ошои холам буд охи. Ма карда будум охи, ма духтари холатам. Не, ой, бухор. Ам ош ба мазза омада буд. Ҳама каса хуш омадед, дӯстони азиз. Касе лайк мондагӣ нест, лайкҳоро монед. Во, эй, лайк 89 та, 100 та кунед ҳамин лайка. По-братски. Фаризаҷон, духтарҷон, сози асалаки, ман тура бисёр дӯст медорам, ҷони хола. Шукронаи Аллоҳ, созам бугу. Шукронаи Аллоҳ, созе. Худи сози. Биё боби ҳоҷӣ, нури дида, тоҷи сар. Нури дида, тоҷи сар, ай омаданот дарди сар бугу. Салом, хуш омадем. Ассалому алайкум, созен хубен, саволқаҷон амашаса. Салом, маладаи, хуш омадӣ, сози хуби худат. Кӯдакчакот созанд, Манижа фарбе шидӣ. Манижа кармиз Фарбе нашидам, миқайм. Холиқов, шумо ай куҷоед? И ҷиан додар шай. Холиқов, гап зан, ай куҷои? Фирдавс Киллер. Э, апай Манижа, гап додине, ки ман духтари холатам охи. Ошои холам буд, ман духтари холатам. Дӯстони азиз, ссылкае ки боло закрепить кардагиам, бегаҳӣ ай медгородок, ай пешои балниса ҳам беруно эфир мекунам, насиб боша. Ҳама каса будроед, ӯ дуюм канал монай, кам кам дастгирӣ кунед. Манижа чанд килои намедонам, мая қариб 60 буда. 60, короче, 60 умножим на 2. Не, именно, мактабис. Короче, иқа дигам фарбеҳтар будум, ҳозир харобтар шидам, фарқ шида будум, қади курка пурка 55 будум. Чӣ? 85 набудӣ? Дурӯғ нагӯ охи. Э, хай, намиҷа тароза аст дар поён. Апаш нашинохтед, ма нашинохтам тая, иқа фарбе шиден, нав хушрӯи бад шиден, язнам, ака ду бор ошиқ мешуд. Ай ошиқ. Ма 60 килоям. Беҳтарин. Ман мумкин шида бошам отихай 60. Ҳама Ма туро гуфтам, как минимум 70 килои. Ҳозир ҳамин телефона гирифта мерам, камера када мегӯм, ина бибинед, ма чанд килоем. Дӯстони азиз, ку я лайкҳоро чанд дига лайк надошт, ҳафта лайки дига намереса, 100 кунед ҳамин лайкҳоро. Чисто по-братски, по-сестёрски. Салом алейкум, созен шумо апашка Кароматулло Азимович. Алейкум салом, хуш омадӣ. Ҳафт лайки дига монед, чисто по-братски, 94 лайк. Воҳ, апай Зарина, навмонди, э, уш дига хонда. Манижа ба фикрам 70, 75 ҳасти, не? Ҳамин ман фарбе набошам, 44 килоим. Ай зиқитохе. Не, дору бухӯ, дору. Мумкин 70 зиёд бошум, бо бача. Не, ма 60 нестам даже. Не, им гипрозен. Акаҷон, иқа барои омада нагӯ, апаҷони мора зиқ мени, ях мора ҳамин хел будем. Фаридун додар, салом, сози хуби, мактаб нарафтем, шумо Москва намебиёен, Фаридун? Москва намедонем. Мактаб на, ҳозир ай мактаб омадӣ, саҳрихон ай Соня Абедхон. Апа Манижа чени апаи Амазон кашидай ку, о, бурдангал шудай. Гулсумби шудай, гулсумби. VSS личка одам. Линча одам. Апа, беҳтарин зани шавҳартон, хушбахттарин мард бо чунин зан. Кило нӯш фарбе меши. Коло. Коло нӯш фарбе меши. Чанд солаем ки 44 кило шумо. 24 сола. Хай, и фарбегиҳоам як давра ҳоли як моҳ пас мара бинед ба. Боз мо бурам баъди мо рафтан. Мера, бо баъди рафтан Рамазон ай тамом. 10 кило фарқ хароб мешад. 49 кило мешад. Бечора пусту устахон дай. 44 кило чени? Ҳам як даст хити мебардошт, да? Хеле ранг буда кор. Опа, опа, кадом аст ку? Чанд кило СС 98 ту. 101 шуд. Садом лайк. Хуш омадӣ апай. Салом Нисо. Чот махум да чизи са фарбеум. Хеле фарбе нест. Ай ма ду ту фарбе охи. Анаку нигоҳ кунед, ҳамин байни мо разница аст, ма где-то теги 80 кило дом, да? Хай 78, 78. Хат вобаста. 78, 80 кило ҳам хел бозӣ карда местам. Анаку нигоҳ кунед, и фарбе ё ма фарбеам. Саид Зоиров, 101 лайк боқаб. Ҳазор раҳмат. Апай Зарина ма 54. Сабриҷон салом. Омадед. 98, 1998. Моя жизнь, алейкум салом. Салом алейк, ғарибаки ғарибак, хуш омадӣ. Собҷон нормальный айва бад. Вай хароби бад. Манижа да фарбеҳӣ зебидай. Дадаҷонаш, брачка. Салом алейкум, хуш омадӣ. Хуш омадӣ дадаҷонаш айкат вобаста рост манижа ба мардакора устухоношон вазбинай. Бале, устухоношон вазбинай. Имема 55 кило будам, баъди ҳамми бачаи майда ки ма карданам 70 шидам, ҳозир ба фикрам 60-65. Алайкум салом апай Ғариба, канали манам хабар гиред. Ва алайкум салом, хуш омадӣ. Хуш омадед ҳамаатун. Амин ман 50 будам, 53. Хай ҳозир ман насиб боша ба ҳамин гапотон, ман ҳозир хумо рафта то кило накунам намемонам. Так ҷои тарозу? Дар магазино медорам ку, апа мумкина як кило кунам хубам. Тарозуи 10 килои бар бикаш. Я даст отдельно, дастот отдельно, пот отдельно, калот отдельно. Тарозуи хали картошка фурӯш. Отдельно, отдельно бар бикаш. Зарар дорам меган. Братан сози тинҷи. Не, шукроне Аллоҳ худсонӣ бошад. Ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. Раҳмат Сабри Нисо апаҷон мегӯм дору бихӯрам шум намегардад. Нахӯр, худашон фарбе меша иншалло. Манижа фарбе метова мардако хонада бошанд, хотири одам ҷамъаи Россия бираванд, бо фикр мекунӣ ба ҳар ҳол переживать. Бале, ҳамаон як вес доштем, қариб иҷа якта 80 килоа нестай. Манижа қандосози тинҷи асал шукронаи худо соз худо сози хуби сабр кӯдакако созай бачаҷону духтарҷону созай. Акаҷон одами хубен ки апаҷон хароб нестай. Ғарибак асалсози имясози какао ма ҳами доруя бо реаксия дод метарсам реаксия. Натарс Манижа корои мана гуфти ман мерем магазини монеткада бар мекашам. Бешуху мерам ҳамҷо бар мекашам. Сози хуби саломатӣ сози соф сози Аминҷон ҳо омадем. Э кай ай Россия ҳамат омадем як встреча кунем ба бибинем ки чанд қарай. Насиб бози ма хма я бар мекашам магазин рафтум. Ё маҳваш сари бурдан ба хма я бар мекашам. Фарбе фарбе мара чанд рӯз ай солое гуфтеста фарбе шиди гуфтеста. Ма худам чувствовать накардестам. Ассалом бучаҷон, дуруст шумо нағз нестед, боз эфир набуд, пазмон шудем. Алейкум салом, шукронаи худо соз ҳои рӯз эфир кардем. Салом алейк, алейкум салом Маҳмуд, хуш омадӣ. Амин нестум хонада абед буромадум кати мардаго. Салом апай Манижа, дер кардем чи эфирда. Алейкум салом сайрамби. Бале як соат шид эфир мона. Акай Соле, значит шумо насоси Манижа будем. Сабр нашидесай на ба ватсап, на ба интернет сим кардам. Имя ай хедавша я рӯз. Имя шигри. Ма вақти бачаам 92 кило будум, баъди таваллуд 70 шудум, шудум 20 кило хароб шудум. О, балеам хел мешавад. Ассалому алайкум, алайкум салом муслим. Хуш омадӣ. Касоне ки наомада, хуш омадия. Лайкоро монед дӯстони азиз. Не, не, охал нестум. Дӯстони азиз, касе наомадига лайкоро монед. По-братски. Соня да мактаба имя дугонат ҳамиҷа буд ку. Брачка. Брачка бегаи ма и бегаи касалвоном фаҳмидӣ соатҳои 9-10 Москвада ай медгородок. Ай ам пеш балниса, ам берун мебурам майдон, ночной Душанберо снимать карда эфир мекунам дар канале ки наи боло закрепить кардагем ку Фариза. Фариза ТВ дар насиб бошад биёед. Фаридунчик ку ягон ягон тоҷикӣ гапзан бинем ку чанд қа тоҷикия ёд гирифтӣ. Хаб карда шишти ё ки байт хон бе гитара. Духтаре ча сози хуб. Байт тоҷикӣ? Тоҷикӣ гапзан. Охи чӣ кор мекунӣ? Хайр имрӯз чӣ кор кардӣ мактабда? Имрӯз дарсҳо хонда будум. Дарсҳо хонда будӣ? Бо чӣ кор кардӣ? Тамом. Пеши Мелиса рафтӣ? Мелиса? Мелиса? Пеши Мелиса рафтӣ? Дурӯғ нагӯ. Рафтеста буд гардонуша. Рафтеста буди гардонумта? Клад банкита мад буд, ам қамезам дарози чанд қияс паҳмитам ам қамеш, фаҳмидӣ? Губка боб мешба, чоркунҷа квадратик. Маҳваш Садиқ дай духтари хапак, бале вай Садиқ дай. Биёен шӯрбо хӯрем имя. Ман духтар кунам, номша Манижа мемонам. Ана ҳа. Акай Соле чӣ ба бе интернет монден Фарика? Рости гап ин ҳами рӯзи рафтаистагимон гуфтум ки биё дар интернет пул партоем, баъд бурем ки Манижа гуфт ки ох ду рӯз давуҷаем, ду рӯз се рӯз давуҷаем гуфт, ду рӯз се рӯз беҳуда мера гуфт. Ба Фаридун бе чи ба ин омадем ҳоле аку ина вайфай сумш партофтем. Тоҷикӣ гап мезанӣ ё русӣ? Тоҷикӣ русӣ. Ардараш. Ма шуморо хаё бар фирибегӣ як кас дигар чикор дорам? Ин ҳами аку ин ҳами вайфайо иҷарам худ медонӣ Зарина чӣ хелае охе. Мепартои 330 сомон мепартои бо ҳам тупит мекунад ки ин ҳами ҳозир тупит кардан гирифт, баъд интернет телефон даромада. Иҷа дугонаи хуб набудааст. Хай апаҷон Фарза мо чӣ кунед? Ҳеҷ ка дугонаи хуб. Ҳама дугонаи хубаям иҷа ку Амина манту шашлик. Ва хали гапҳо нагӯ бечораи Фарик. Ай куҷо бечора буромада рафтига пеши арӯсуш? Амин ҳайвонча будай. Акай Соле шуморо мултики губкабоба тамошо мекунед? Тамошо мекунанд кам кам. Чашми хеле таги чашм даврои гудакиро ба ёд оварда тамошо мекунанд. Ма хай короче либосон пӯшум бурам ки дер шудааст. Бугу бегей будуроен обязательно. Ин бачатон мактаб мехонад ё донишгоҳ? Ози синфи 11. Ма больница мерам. Ин бачамон чӣ мехонад? Больница. Пеши акаҷон? Мактаб, мактаби миёна, синфи 11. Имя бахшиш ту ҳар хела авқот. Салом ки ягона корра буд кард. Алейка салом, бале фундамент чӣ буд кардан дар шоли насибай пагай пагай дигар сар мекунам. Фундамент рехтем қоқ шава ами пагай пагай дигар насиб бош сар мекунем бо кладкаша. Акай Соле дар хонаи Айку бинамтон. Ки? Ассалому алайкум, акай, умедворам ҳаматон сиҳат. Ма тайёр шуда. Хуш омадед, Юсуф, алайкум салом. Сабр. Пул бите? Ассалому алайкум, алайкум салом, мама. Инату хонумаи ман. Барои беморотон шифои комил. Омин. Соз раҳмат. Язнада гап не, хушрӯ кор мекардааст. Саломат бошед. Имя сарвайрон шавад. Ки бибинам гуфтаста? Дӯстони азиз, мохе ма чӣ хеле гуфтум, як касалӣ дорем, нав оператсия кардан, имрӯз сеюм рӯз шай. Ҳамунҷо ду шав, як шав як ҷанум истод, як шав як ҷанум, бо шав ма бурам қитиш бестом. Барои ҳам гуфтаистам, вай хорафт, ба берун мебурам мединститут, эфир мекунам дар канали Фариза ТВ. Ссылкаша ина боло закрепить кардагиам, ам берун эфир мекунем. Фариза, успокойся, ты можешь спокойно сидеть? Хапку. Язнаҷон, дар рангам обой мехапа. Мо хонаи нав харидем, харидестем, бояд обоиш кунем, ранг дора, меган, намеқапа. Агар звёздочкое ки давраи ну союзский боша, вай хеле мехеза дарав. Агар ки неи ҳозира, краскаҳои ҳозира боша, ина мо дина хони хусур ма задем, хушру мехапа. Ой, краска набуд. Краска буд вообще-то. Шпаклёвка буд мо. Шпаклёвки кабуд буд? О, хеле ранг када гирдаш, просто оҳак. Бе, успокойся. Намедонам чӣ хел буд, короче. Салом, ман боз омадам. Мумкин? Алайкум салом, хуш омадед. Зеби эфир ака худдати. Ана. Имрон Отиқов. Гап нест, ҳазор раҳмат. Мама, шукронаи Худо, соз, Худо сози хубӣ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Худованд ҳифзу кунад, шифои комилу оҷил ато кунад. Омин. Алайкум салом, хуш омадед. Иқа хушрӯи шумо. Дертар миём бо мама, мекушем эфира, насиб. Эфир телефони ма хати кардастем. Ма пеши ҳамун гуфтум, ку акам рафтаистам. Шав насиб бош, соатҳои 9-10 московский время хати ай медгородок, ай кӯчаҳои Душанбе эфир мекунем, насиб бошад. Будуроен, чақчақ мекунем, ям медгородокро мебинед. Ночной Душанберо мебинед. Ҳам кам кам дастгирӣ кунед, ҳамун каналмонам соатош камай. Манижи тахча баҳорак кадае. Куҷо баҳорак? Гарохшурбоева Амина Приловкаевна. Салом, ҳамакаса, Манижа ҳамқишлоқӣ, созӣ, чӣ ҳол дорӣ? Алайкум салом, шукронаи Худо, соз. Ҳечи, имя ма инома тура намондам. Худат гуфтӣ, ки шӯрбо меган ма. Салом, домашний, 71 подписчиктон шидам. Шуморам дар канали ма шавем. Хай, хуш омадед, букушум ки дер мекуна Ҷураев. Ҳама каса хуш омадед. Ма уҷо букушум. Дӯстони азиз, ҳама каса ҳазор раҳмат, ки омадед. Худованд ҳаматонро ба муроду мақсад барасонад. Чӣ муроду мақсаде доред? Осия, салом алейкум, ба салом. Ҳам қишлоқи дигари Аниса. Чӣ муроду мақсаде доред, ба муроду мақсадтон барасонад. Бегаҳӣ дар ин ҳамин канале, ки боло закрепить кардагием, обязательно соатҳои 9, примерно 9-10 эфир мекунам, ай ҳамун роҳҳои Душанбе будроем, кӯчаҳои Душанберо тамошо кунед. Хайр, дӯстони азиз. Хайр, дар амони Худо бошед.